дар шаҳри Леваканд бо ибтикори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон дар ҳамбастагӣ бо бахши кор бо ҷавонон ва ихтиёриёни назди бахши кор бо ҷавонони шаҳр дар мавзеи сайёҳии зағертии ҷамоати деҳоти Ваҳдат аксияи ниҳолшинонӣ баргузор кардид, ки дар он шумораи зиёди ҷавонон фаъолона ширкат намуданд. бо фарорасии маърака ниҳолшинонӣ дар шаҳри Леваканд иқдомҳои оммавии ниҳолшинонӣ роҳандозӣ карда шуда мувофиқи тавсияи мутахассисони бахши ҳифзи муҳити зист дар шафати роҳҳо назди ташкилоти муассиса ва дигар маконҳои фарҳанги фароғатӣ ниҳолони сояафкану ҳамешасабз ва ороишӣ шинонида мешавад. ин аввал низ бо иқдоми раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон ва бахши кор бо ҷавонони шаҳри Леваканд дар ҷамоати деҳоти ваҳдати шаҳр дар мавзеи сайёҳии зағертӣ аксияи ниҳолшинонӣ рӯй даст гирифта шуд, ки дар он ҷавонон ва ихтиёриён бо завқи баланди табиатдӯстӣ ширкат намуданд. чуноне ки пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд мекунанд, ҷавонон нерӯи созанда ва пешбарандаи ҷомеа ба ҳисоб мераванд. мо ҷавонон ихтиёрони бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Леваканд дар аксияи ниҳолшинонӣ имрӯза фаъолона иштирок намудем ва барои сабзу хуррам гардидани ин гӯшаи ватани азизамон саҳм гузоштем ва инчунин мехоҳем ки дар оянда дар чунин аксияу чорабиниҳо фаъолона иштирок намоем. бояд гуфт ки дар ин аксияи экологӣ 100 адад навниҳолони ороишиву ҳамешасабз аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон дастрас карда шуда бо риоя ва талаботи қоидаҳои ниҳолшинонӣ дар шафати роҳи мошингарди деҳаи зағертӣ шинонида шуданд. таҳти унвони ин ватанро мо ҷавонон сабзу хуррам мекунем дар заминаи дастури ҳидоятҳои пешвои маҳбубу муаззами миллат ва нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Хатлон ва кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят тасмим гирифтааст, ки ҳар ҳафта бо ташкили аксияҳои ниҳолшинонӣ чунин маъракаро дар ҳудуди вилоят роҳандозӣ намояд, ки дар ин аксия ихтиёриён ва кормандони бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Леваканд, муассисаи давлатӣ мактаби варзиши шаҳри Леваканд иштирок доранд ва ниҳолони овардаи мо дар ин мавзеъ ки шинонида шуданд минбаъда нигоҳубини онҳоро низ ба зиммаи хоб бахши кор бо ҷавонон ва муассисаи давлатии мактаби варзиши шаҳр мо вогузор кардем, то тавонанд ки инҳоро нигоҳубинӣ хуб кунанд ва дар оянда инҳо сабзиш ёбанд ва ин мавзеъ ба яке аз мавзеъҳои зебо табдил дода шавад. маврид ба зикр аст ки ҷавонони вилояти Хатлон бо дарки масъулияти баланд иброз менамоянд, ки минбаъд низ дар чунин тадбирҳои оммавии экологӣ фаъолона ширкат карда тавассути кабудзоркунӣ ва тозаву озода намудани муҳити атроф, кӯчаву роҳравҳо назди ташкилоту муассиса ва дигар маконҳои ҷамъиятӣ дар беҳдошти ҳифзи муҳити зист ҳиссаи муносиби худро мегузоранд. мо сами худро дар ниҳолшинонӣ гузашта истодем, ки ҳамиҷа мо мехоҳем ки сарсабзу хуррам барои васеъ шудан, барои ободонии Тоҷикистони азизаи худмон сами худро гузошта истодем, ки ҳамиҷа дарахтҳо сарсабзу хуррам шаванд, ки ин худаш як боиси ифтихор аст барои ободии Тоҷикистони худмон. мо ҳамвақт бояд саҳмгузор бошем, ҳаракат мекунем ки нисби минбаъд ҳам дарахшинониро зиёдтар кунем, ки Тоҷикистони мо сабзу хуррам бошад. аз рӯи маълумот ҳамин гуна аксияу маъракаҳои дастаҷамъонаи ниҳолшинонӣ то анҷоми мавсим идома ёфта, ба ин восита ҷавонон дар ободонӣ ва сарсабзу хуррамгардонии муҳити зист сабби назаррас мегузоранд. хуршед Сафарзода, Абдуқаҳор Одинаев, шаҳри Леваканд, ахбор.